Дар рӯзҳои ҷашни Наврӯзӣ ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи як қатор сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои хориҷӣ ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ барқияҳои табрикӣ ворид шуданд. Раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин Си Ҷинпин дар барқияи худ ба унвони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин менигорад: Муҳтарам ҷаноби президент, дар иртибот бо фарорасии ҷашни анъанавии Тоҷикистон, Иди Наврӯз, иҷозат фармоед, то аз номи ҳукумат ва мардуми Чин, инчунин шахсан аз номи худам, ба ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон табрикоти самимии инҷонибро иброз намоям. Соли гузашта дар пасманзари паҳншавии эпидемияи COVID-19 мардумони Чин ва Тоҷикистон талошҳои худро муттаҳид сохта, дар бартараф кардани мушкилоти вобаста ба ин зуҳурот якдигарро саривақтӣ дастгирӣ карданд, ба рушди муносибатҳои дуҷонибаи шарикии стратегии ҳамаҷониба мусоидат намуданд, бо мақсади ноил гардидан ба натиҷаҳои самаранок пешбурди ҳамкории байни Чин ва Тоҷикистонро таъмин карданд. Ин ҳама мисоли возеҳи густариши муносибатҳои миёни кишварҳои ҳамҷавор мебошад. Дар аввали моҳи равон мо суҳбати телефонии сермаҳсуле анҷом додем, ки такони нав ба рушди минбаъдаи муносибатҳои дуҷониба бахшид. Ман ба густариши муносибатҳои Чину Тоҷикистон аҳамияти хоса медиҳам ва омодаам, ки якҷо бо шумо бо саъю талошҳои муштарак муносиботи байни кишварҳоямонро ба зинаҳои боз ҳам баландтар бароварда, шукуфоии Чину Тоҷикистонро такон диҳем ва дар таъмину амнияту суботи минтақа нақши намоён гузорем. Ба шумо саломатӣ ва дар корҳоятон комёбиҳои бузург орзумандам. Ба мардуми дӯсти Тоҷикистон саодатмандӣ ва некӯаҳволӣ хоҳонам. Дар табрикоти президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷозеф Байден омадааст: Муҳтарам президент, ман мехоҳам ба шумо ва мардуми Тоҷикистон Наврӯзи осоишта, шодмон ва шукуфон орзу намоям. Соли ҷорӣ Штатҳои Муттаҳида ва Ҷумҳурии Тоҷикистон 30-солагии шарикӣ ва ҳамкориро ҷашн мегиранд. Мо дар муқовимат бо терроризм, мубориза бо пандемия ва муҳайё намудани шароити беҳтар барои мардуми кишварҳоямон талош намудем. Маъмурияти ман бесаброна хоҳиши он аст, ки бо мамлакати шумо барои ҳалли масъалаҳои амнияти умумӣ ва амиқтар намудани ҳамкорӣ дар соли оянда, аз ҷумла ҷиҳати дастгирии талошҳо баҳри сулҳи Афғонистон, ҳамкорӣ кунанд. Мо инчунин умедвори он ҳастем, ки раванди С5+1-ро, ки таҳти роҳбарии котиби давлатӣ Ҷон Керри 5 сол пеш аз оғоз ёфта буд, идома диҳем. Ман ба шумо ва мардуми Тоҷикистон дар ин соли нав ва баҳори нав орзуҳои беҳтарини худро мерасонам. Дар номаи табрикотии Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев чунин навишта шудааст: Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, аз ирсоли таманниёти самимиву неки хеш ба шумо ва тамоми мардуми кишваратон дар остонаи фарорасии Наврӯз, иди баҳору навсозӣ, бениҳоят шодам. Наврӯз, ки таҷассумгари ормон ва саъю талошҳои муштараки мост, дар тӯли асрҳо аз ҷониби мардумони бародари Осиёи Марказӣ ба таври шоиста таҷлил мегардад. Ин ҷашн бо муҳтавою маънавиёти амиқи худ эҳсоси дӯстиву ягонагӣ ва сулҳу осоиштагиро ситоиш намуда, имрӯз низ дар густариши васеи арзишҳои умумибашарӣ саҳми бузург мегузорад. Бешак, мулоқоту музокироти сатҳи олии мо, ки вақти наздик дар сарзамини Тоҷикистон доир мегарданд, дар ростои ба зинаи баланд баровардани муносибатҳои ҳамҷаворӣ ва ҳамкории зич, инчунин шарикии стратегии байни кишварҳоямон, ки дар асоси усули эътимоди мутақобил ва дастгирии доимии ҳамдигар устуворанд, хидмат хоҳанд кард. Дар ин рӯзҳои дурахшону дилрабо ба шумо, Эмомалӣ Шарифовичи азиз, умри дароз, саломатии бардавом, саодатмандии оилавӣ, дар фаъолияти масъулиятноки давлатиятон муваффақияти бузург, ба мардуми дӯсти Тоҷикистон сулҳу пешрафти мудом таманно дорам. Раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Ҳасани Рӯҳонӣ чунин номаи шодбошӣ ирсол намудааст: Ҷаноби оқои Эмомалӣ Раҳмон, Президенти муҳтарами Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо камоли шодмонӣ фарорасидани Наврӯзи бостонӣ, баҳори табиат ва оғози соли 1400 ҳиҷрии шамсиро ба шумо ва миллати бузурги Тоҷикистон табрик мегӯям. Баҳор ҳамчун наққоши забардаст бо нақшофаринӣ бар буми табиат рӯҳи ҳаёту тозагиро дар дилу ҷони замин медамад ва нақши саросар таровату шукуфоиро дар паҳноии кураи хокӣ мегустаронад. Ва Наврӯз, ин оини пурмеҳру кӯҳан, ки илҳомбахши умед, шодмонӣ ва раҳоӣ аз ғаму андӯҳ аст, баҳонаест барои нав шудан, нав нигаристан ва зиндагии дубора. Умедворам, мо инсонҳо низ битавонем ҳамчунин табиат бо нав шудани фасл баҳори тоза дар дилу ҷонамон эҷод кунем ва бо зудудани ғубори нотавонӣ ва сустӣ мояи иншооти ҷону андеша ва саломатии танро фароҳам намоем. Дар соле ки гузашт, шоҳиди ҳамагирии вируси COVID-19 ва паёмади мушкилоти иқтисодӣ ва иҷтимоии зиёди он дар саросари ҷаҳон будем. Умедворем, дар соли ҷадид бо таомулу ҳамкории беш аз пеш миёни кишварҳоямон ва бо назорату маҳви бемории коронавирус Наврӯз ба рӯзгори навин барои мардумонамон бадал шавад ва шодӣ, баракат, саломатӣ ва оромиш ба тамоми кишварҳои ҷаҳон бозгардад. Аз Худованди Мутаол саломатӣ ва муваффақияти онҷаноб ва рӯзгори пурбаракат ва аҳволи некӯ барои мардуми Тоҷикистонро орзу дорам. Муҳаммад Ашраф Ғанӣ, президенти Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, зимни табрикоти худ овардааст: Ҷалолатмаоб Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷозат бидиҳед ба намояндагӣ аз мардуми Афғонистон маротиби табрикоти қалбии худро ба муносибати фарорасии соли нави 1400 ҳиҷрӣ шамсӣ ва ҷашни байналмилалии Наврӯз ба ҷалолатмаоби шумо ва мардуми кишвари дӯсти Тоҷикистон иброз намоям. Хушҳолам, ки мардуми Афғонистон дар канори дигар кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ва дӯстони байналмилалӣ ин муносибати деринаи мо, ин ҷашни бостонӣ ва мероси муштараки фарҳангиро якҷо таҷлил менамоянд. Ҷашни Наврӯз ба унвони яке аз арзишҳои дерина дар тақвият ва таъмини дӯстӣ, якпорчагӣ, ҳамкорӣ ва наздикии миллатҳои бо ҳам бародари мо нақши ғайриқобили инкор доштааст. Мо дар канори арҷгузорӣ ба таҷдиди шукуфоӣ ва зебоиҳои пайдо аз ин муносибати бузург, орзумандии худро барои густариши равобити дӯстона ва кор рӯи барномаҳо ва лоиҳаҳои бузурги минтақавӣ ба манзури пайвастагӣ, рушди иқтисодӣ ва иттиҳод баён менамоем. Ман дар ҳамин ҳол як бори дигар ин муносибати фархундаро ба ҷалолатмаоби шумо муборакбод гуфта, сиҳат ва саломатии ҷалолатмаоби шумо ва саодат ва тараққии ҳарчи бештари мардуми Тоҷикистонро хоҳонам. Дар табрикоту таҳнияти президенти Ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев чунин омадааст: Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, аз самими қалб шумо ва ҳамватанони шуморо бо ҷашни Наврӯз табрик мегӯям. Ин иди мубораки баҳор, ки таҷассумгари ғояҳои олии маънавӣ мебошад, моро ба таҷдиди рӯҳу бунёдкорӣ ва ҳамдилӣ ҳидоят менамояд. Он қалбҳои моро саршори гармиву хушнудӣ, саодатмандӣ ва орзуву умед ба ояндаи дурахшон мекунад. Наврӯз чун дастоварди бузурги умумии мо нақши муҳимро дар таҳкими риштаҳои дӯстӣ, бародарӣ ва дастгирии ҳамдигарии мардумони Қазоқистон ва Тоҷикистон иҷро карда, ба таъмиқи шарикии стратегии ду давлат мусоидат менамояд. Дар ин рӯзҳои ҷашнӣ ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, дар ҳама иқдомҳои некатон комёбиҳои беназир баҳри пешрафту рушди босуботи кишваратон ва ба мардуми бародари Тоҷикистон баракоту беҳбудӣ ва шукуфоӣ орзу менамоям. Бегузор Наврӯз ба ҳар як хонадон сериву пурӣ ва некуаҳволӣ биёрад. Нурсултон Назарбоев, президенти аввали Ҷумҳурии Қазоқистон, зимни паёми худ овардааст: Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, лутфан самимонатарин табрикот ва таманниёти гарми инҷонибро ба муносибати ҷашни бузурги баҳор, Наврӯз, қабул фармоед. Бигзор сарнавишт ва табиати Наврӯзи муқаддас, ки ҳаёти дурахшонро оғоз мебахшанд, барои кишварҳои бародари мо неъмати фаровон ва иқдомҳои неки зиёдро насиб гардонанд. Бовар дорам, ки муносибатҳои гуногунҷанбаи мутаносибаи судманди байни Қазоқистон ва Тоҷикистон, ки бар арзишҳои маънавии умумӣ ва дӯстӣ, инчунин шарикии стратегӣ устуворанд, минбаъд ҳам густариш хоҳанд ёфт. Бо истифода аз фурсат ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, саломатии бардавом ва дар фаъолияти сермасъулатон комёбиҳо ва ба мардуми бародари Тоҷикистон сулҳу некуаҳволӣ орзу менамоям. Президенти Ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев дар табрикоти худ гуфтааст: Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, аз номи худ ва аз номи мардуми Озарбойҷон ба шумо ва мардуми дӯсти Тоҷикистон табрикоти самимиро ба муносибати ҷашни Наврӯз, ки баёнгари мероси ғании миллию маънавии мардумони мо мебошад, мерасонам. Ин ҷашни баҳор, ки табиатро бедор мекунад, ба одамон рӯҳияи нав эҳдо карда, ҳамдигарфаҳмию дӯстӣ ва ягонагиро тантана менамояд. Бовар дорам, ки дӯстиву ҳамкорӣ миёни Озарбойҷон ва Тоҷикистон мутобиқ ба орзуву иродаи мардумони мо, ки арзишҳои волои Наврӯзро дар сатҳи баланд қадрдонӣ менамоянд, минбаъд ҳам тавсеаву тақвият хоҳанд ёфт. Дар ин рӯзҳои иди саид ба шумо саломатии бардавому дар фаъолиятатон комёбиҳо ва ба мардуми дӯсти Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ орзу менамоям. Садир Жапаров, президенти Ҷумҳурии Қирғизистон, зимни табрикоти худ овардааст: Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шуморо ба муносибати фарорасии Наврӯз, иди зебои баҳор, бунёдкорӣ ва навсозӣ сидқан табрик мегӯям. Бовар дорам, ки гуногунҷанбаи байни Тоҷикистон ва Қирғизистон минбаъд низ бар пояи дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ба нафъи мардумонамон таҳким хоҳанд ёфт. Ҳамчунин миннатдории самимиву амиқи худро ҷиҳати табрикотатон ба муносибати интихоб шуданам ба маснади президенти Ҷумҳурии Қирғизистон иброз менамоям. Ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, саломатии бардавом, саодатмандӣ ва дар фаъолияти пурмасъулияти давлатиятон муваффақият, ба мардуми бародари тоҷик сулҳу шукуфоӣ таманно дорам. Дар табрику таҳнияти президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедов чунин омадааст: Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, мояи шарафмандии ман аст, ки ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз ба шумо ва дар шахси шумо ба тамоми мардуми дӯсти Тоҷикистон табрикоти қалбии худ ва беҳтарин таманниёти рифоҳу шукуфоиро ирсол намоям. Иди Наврӯз, ки ҳамчун ҷузъи ҷудонопазири мероси фарҳангии тамоми башарият эътироф шудааст, рамзи эҳёи табиат, тантанаи зиндагӣ ва зебоии баҳор мебошад. Ин ҷашни мунаввар, ки дар худ анъанаҳои эҳтироми мутақобил, сулҳдӯстӣ ва ҳусни ҳамҷавориро таҷассум кардааст, дар таҳкими ваҳдату дӯстии байни мардумони мо аҳамияти вежа дорад. Бигузор ин ҷашни бошукӯҳ барои шумо ва ҳамаи мардуми дӯсти кишваратон паёмовари саодатмандӣ, шодиву сурур ва дастовардҳои нав бошад. Саломе Зурабишвили, президенти Грузия, зимни табрикоти худ овардааст: Ҷаноби олӣ, аз самими қалб шуморо бо фарорасии баҳор ва иди Наврӯз табрик менамоям. Баҳор ин айёми бедоршавии табиат, пурра кардани он бо ҳаёту нерӯи нав ба ҳисоб меравад. Наврӯз ин рӯзи нав, ҳамчунин рамзи умед ба ояндаи беҳтар мебошад. Ҷаноби президент, бо истифода аз фурсат мехоҳам шуморо ҷиҳати боздид аз Грузия бо сафари расмӣ дар нимаи дуюми соли ҷорӣ дар ҳар вақте бароятон муносиб даъват намоям. Бовар дорам, ки сафари шумо муносиботи дӯстии миёни Грузия ва Тоҷикистонро тақвият бахшида васеъ хоҳад гардонд. Ҷаноби олӣ, мехоҳам ба шумо эҳтиромоти амиқтарини худро иброз намуда, ба шумо ва мардуми дӯсти тоҷик сиҳатмандӣ ва некуаҳволӣ орзу намоям. Дар табрику таҳнияти президенти давлати Исроил Реувен Ривлин чунин омадааст: Ҷаноби олӣ, аз номи мардум ва давлати Исроил мехоҳам ба шумо, оилаи шумо ва мардуми Тоҷикистон Наврӯзи фархундаву пурбор аз саломатиро табрик гӯям. Бигузор мардуми тоҷик аз ҳосилоти фаровони баҳори ғаноатманду дарёҳои сероб баҳра бардоранд ва аз эҳдои табиат баракат ёбанд. Мардумони Тоҷикистону Исроил таи ҳазорсолаҳо фарорасии баҳор ва оғози соли навро бо эҳёи табиат бо тамоми шукӯҳу шаҳомат ҷашн мегирифтанд. Ҳангоме ки мо ҷашнҳои Наврӯзу Песаҳро таҷлил менамоем, гузаштаи кӯҳан ва анъанаҳои ниёгони мо муттаҳидии кишварҳои моро идома дода, ҳамчун заминаи устувори таъмиқи муносибатҳои дуҷонибаи мо боқӣ мемонанд. Лутфан, ҷаноби олӣ, эҳтиромоти фоиқаи маро бипазиред. Дар номаи табрикотӣ дабири кулли Созмони Аҳдномаи Амнияти Дастаҷамъӣ Станислав Зас аз ҷумла омадааст: Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, табрикоти самимии маро ба муносибати Наврӯз, ҷашни баҳор ва фарорасии соли нав, ки таърихи бисёрсола дорад ва рамзи эҳё, эътимод ба оянда, муҳаббат ва покӣ мебошанд, қабул фармоед. Давлатҳои аъзои Созмони Аҳдномаи Амнияти Дастаҷамъӣ ба сиёсати хориҷии муттасили сулҳхоҳонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба таҳкими субот ва амнияти минтақавӣ равона шудааст, эҳтироми амиқ мегузоранд. Кӯшишҳо ва ибтикороти раёсати Тоҷикистонро дар Созмони Аҳдномаи Амнияти Дастаҷамъӣ дар соли ҷорӣ, ки бешубҳа ба таҳкими муносибатҳои иттифоқи байни кишварҳои созмони мо мусоидат менамоянд, баҳои баланд медиҳем. Дар рӯзҳои ин ҷашни фархунда ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, саломатии бардавом, хушбахтию бурдборӣ ва ба мардуми Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ таманно дорам. Вуруди барқияҳои шодбошӣ ба унвони президенти кишвар ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ идома дорад.